ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷет. Номи ман Шаҳром. имрӯз 30 ноябри соли 2021 1000 рубл 150 сомониву 20 дирам, $100 1129 сомониву 41 дирам. дар имрӯзанавормон 16 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 60,000 сомонӣ сар мешаванд. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ бо нархи 160,000 сомонӣ ремонтош хати аз шаҳри Душанбе ҳаст. беремонт ҳам ҳаст. бениҳоят вариантҳои хубу арзон бисёра аз ҳар як минтақа. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роя кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корае. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навобод. 8 сотиқ замин, 2 хонаи времянка бо ғишти лоикадагӣ токи хонаҳо шкатул кардагӣ дару треза дорад. ҳуҷҷатош 100%, гирдаш бо симентблок маҳкам кардагӣ, дарвозаи нав часпондагӣ, марҳамат насурайти дарвозаам дар рӯи экран ҳастай. нархи хона 69000 сомонӣ мебошад, бо арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, яъне 0292 имо WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. якхонага квартира бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар шолка комбинат. Исмоили Сомонӣ 213. нархи хона 160,000 сомонӣ. ҳозир бошад қариб ки ба ҳамин нарх хона аз шаҳри Душанбе мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе якхонага, лекин шумо ира метавонед духонага кунед. барои мисоибаш духонага навистагиай дар 15 ошонаи бинои новостройка бо масоҳати 48-70 метри квадратӣ. хона беремон мебошад. коробка айни ҳол сохтмони бино рафтааст дар 11 ошонаи сохтмон. дома октябри соли 2022 бояд супоранд. коммерческий институт, коллеҷ, мактаб, садик ҳамаш дар наздикиш. трезаҳои хона тарафи роҳа нигоҳ мекунанд. нархи хона 175,000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, аз ин нарх ҳам арзонтар ва бо ремонт хона аз шаҳри Душанбе ҳастак. интизор бошед, ҳаваям камтар пас нишон медем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакен. дӯстони азиз, дар ин ҷо се ҳавлӣ, кадомаш махқул бошад харед. ин якум ҳавлӣ мебошад, суратҳои якум ҳавлия. дуюмаш 10 сотиқ 4 дар хона, як веранд дорад. сеюмгиш 4 хона ва 6 тақрибан 7 сотиқ замин дорад. ҳамаи ҳамин ҳавлиҳо ҳар як сотиқаш $6,000 мебошад. хонаҳош хати. ҳамаи ҳавлиҳо об доранд, свет ҳамаш нормалияй. марҳамат биёин бинен се ҳавлӣ кадомаш махқул ҳавайша гирен. якум ҳавлӣ 14 сотиқ, дуюм ҳавлӣ 10 сотиқ, сеюм ҳавлӣ 6 тақрибан 7 сотиқ. ягона ҳамин сеюм ҳавлиш хонаш тайёр нест. хонаи плановая, то кришаша маҳкам кардагиан, ремонт накардагӣ. дар бораи якум ҳавлӣ дӯстони азиз ҳози маълумоти бисёртар метиҳем. дар шаҳри Панҷакен, Кабудсанг, пеши Қуқтожда. аз бозори марказии шаҳри Панҷакен ҳамагӣ 5 дақиқа роҳ мебошад. аз стадиони Калхоз ҳамагӣ 500 метр дур мебошад. хонаи ҳавлигӣ 14 сотиқ замин, 9 дар хона бо калидораш. аз тарафи кӯча ба дуюм қабати хонара магазин карда мешавад. зинаву алоҳида дар дорад. тамоми дарахтони мевадиҳанда дорад. аз аввали баҳор сар карда то қарибии зимистона меваву сабзавот гирифта мешавад. марҳамат дӯстони азиз, се ҳавлияй, нархи 1 сотиқ заминаш $6,000 бо тамоми хонаҳош. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат. ва рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи Алиши дар Федератсияи Россия, Рязанская област. якхонага мебошад бо масоҳати 32 метри квадратӣ ва алиш мешавад ба хона дар шаҳри Душанбе. дар дуюм ошона ҷойгир аст. худи бино аз 2 ошона иборат аст. дар город Михайлова, улица Гончарова, доми 5, квартираи 5.
марҳамат дӯстони азиз, хона ремонт талаб надорад, мутаассифона ҳамагӣ як суратша дорем. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ҳамаш 100% мебошад. Бозорча, магазини магнит ҳамаш дар наздикиш ай Москва 220 километр дур мебошад. аз номи канали Дом Тиҷей гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 64 микрорайон. ду хонага мебошад бо масоҳати 81 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. ҳамаи хонаҳо тёплый пол доранд, натижной потолок, ремонтошда бениҳоят соҳибаш расходи калон кардагиам, барои ҳамин нархаш $63000 арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. дар 64 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Гулистон, номи пештара Советобод. 5.5 сотиқ замин, 4 дархона, ремонти миёна. оби дарё 120 метр поён мебошад, бо мотор об мегирем. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp доранд. документош 100% мебошад. об дар наздикишонаи духтурхонаи оилавӣ пеши хонада ҳамагӣ 200 метр дур мебошад. мактабам дур нест. хона сертификат техпаспорт дорад. сари роҳи кӯча мебошад. дута магазин ҳам ҳаст дар наздикиш. чӣ хеле ки гуфтем, нархаш бо маслиҳат. марҳамат, занг занед, маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, пушти морхона, мактаб наздикишда свет ҳаст, қарор дорад. нархаш 60000 сомонӣ. 6 сотиқ заминай, фундаментош рехтагӣ, фундаменти 4 дархона, баняш дарун нуждай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон бошад дӯстони азиз 9393 имо дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз цирк хоҳиш кардан. марҳамат, як хонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 15-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар назди цирк. назди циркдай нархи хона 220000 сомонӣ мебошад. ва ҳо бародаро, барои 15-ум этаж, барои 37 квадрат нархаш бениҳоят баландай. ин 37 квадрата шумо метонед ду хонага кунед, лекин хонаҳо бениҳоят майда мешаванд. мутаассифона дар территорияи цирк ҳамин гуна нархҳо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, як хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. назди мағозаи Дурахшонда ҷойгир аст. дар дарунаш кондитсионер, шифонер, термос, холодильник ҳаст. нархаш 185000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, се хонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, срочно фурӯхта мешавад. дом 4 ошонага, кирпични. адрес Кайхонабардон 20, квартираи 17, пушти кохи лоҳутӣ дар қабати мактаби рақами 9 ҷойгир аст. нархи хона 270000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ина марҳамат дӯстони азиз, ҳамон хонае ки гуфтум арзонтар мебошад ва ремонт дорад. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои новостройка. худи дом 5 этажа мебошад. соҳибаш мегӯяд ки об свет ҳамавақта дар графзавод ҷойгир аст, поёни Корвонда. транспорти 3 5 88 33 41 42 аз назди хона мегузарад. нархи хона 160000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода пештара Регар ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. худи дом 6 ошонага мебошад. хона беремонт, коробка ва ҷойгир дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода. нархаш 155 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат як хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад. коробка як хонагара ба ҳазур мумкин ду хонага кардан. айни ҳол сохтмони бино рафтест дар сеюм этаж кор рафтестай. барои маълумоти бештар занг занед, мегӯяд соҳиби хона. нархаш 141 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз 102 микрорайон хоҳиш кардан. марҳамат, ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст. хона беремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 102 микрорайон. срочна фурӯхта мешавад. бедарак занг назанед, мегӯяд соҳибаш ва аниқ нафаҳмондага ки дар куҷо 102 микрорайон. нархи хона 225 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара се хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар пеши мактаби 12. шароиташ берунба берунанда бо як сотиқ бо ин ҷош ҳаст. бе маслиҳати оила занг назанен, номеро фақат ватсапаш кор мекунад. ман Москвада, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 120 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар ин рӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кори шумода худо нигаҳботон боша.